ассалому алайкум дӯстони азиз. ба умеди хонаводиву тансиятии шумо имрӯза видеоро оғоз менамоем ва пеш аз оғози видео мехоҳам ба шумо анамин намуд киртоҳоро нишон диҳам ва номерои анамин дузандаи аминора монум. ба касе ки писанд боша марҳамат шумо метавонед ки занг зада дархост кунед, куртоатона ороиш кунед. Фақат заказ фақат дар Тоҷикистон қабул карда мешавад, дар Душанбе, зеро ки дузандаи мо дар Душанбе қарор дорад ва фаъолият дорад. бисёртар куртои арусиро ороиш метиҳанд. ина марҳамат касое ки мехоҳанд намин намуд ороишоти курта, духти курта ба касе маъқул боша, ба касе ки зарур боша, метавонед ки ба намин рақамҳое ки ма гузоштагиам занг зада бо худи дузанда дар бораи нарху навош гап занон кунед. бинед чӣ хел нусхаҳои хушрӯвай боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд, махсус барои он шахсоне ки мисол арусакану тӯй доранд. набинед ҳамин рӯз як куртои арусака духта будиям, ма ки омада будам ба як бора ба навор гирифтам, гуфтам ба шумо низ пешниҳод кунам, зеро ки бисёр вақт мепурсанд ки ягон дузандара нишон диҳед корша духча ки мо заказ кунем. гуфтам хе гапо мегам, менависанам хе комментариё. набинед нусхаҳои хеле хушрӯ барои куртои мисол тӯёна, барои куртои вай зебо. марҳамат чӣ хеле гуфтам дар бораи нарху навош аз дузанда пурсед, зеро ман намедонам нархошона напурсидам. ино ҳамаш ҳархелаянд, вобаста ба намин сангчоҳошу ороишотшай нархош, зеро ки нарху навои сангчоҳо ҳархелаянд. иҷада бинед чӣ қадар аз анами куртоҳо тоқиёша тайёр кардагиянд, чӣ қадар тоқиёи зебо, тоқиёи дастӣ, корошон ҳамаш маҳсулош дастияй. ина бинед ба мада хеле маъқул шид ҳамино. ана ира бинед бо и вақте ки куртоошон кати мепӯшӣ аҷоиб меша. ана марҳамат касое ки хоҳона баъд дузанда тамос гиред ва пурсед. имо доранд, ватсап доранд, нависед ва албатта ки аз номи канали мо салом расонед. ина бинед вақте куртаро бо ҳамроҳи тоқӣ мемонӣ бо намудаш дигар мешавад. бисёрам зебо. дӯстони азиз, айни замон мо қарор дорем дар корвон дар таги навесо якум ряд анамин намуд гирбишиноро мехоҳам шумода имрӯз пешниҳод кунам, нарху навоша фаҳмонам. бинед и гирбишино нусхаҳои атлас, нусхаҳои адрас ҳархелаянд, рангошонам ҳархелаяй. нигиндороянд, иҷа ҳам нигиндор дора, ҳам бенигин. иное ки озима шумода нишон додестам 150 сомонӣ. вақте ки раҳо кушода шид, касое ки мехоҳанд инора барои доставка, майна бинед интихоб кунед 3 метраш 150 сомон ма шумода равон мекунам, яъне 1000 рубл да. сифатҳои ино хеле хуб ҳастанд, ино ҳичи намешаванд. дар ин тараф бобинед, дар ин тараф боша ҳаст бо нигиндору бенигин, бо дигар хелош. инош боша 140 сомонӣ нигиндораш, 120 сомонӣ бенигинаш. ҳамин нусхаҳое ки ҳозир дидестед ҳамаш ҳам нигиндор доранд, ҳам бенигин. ҳар хелаяй, ҳар хела ранг дора. гирбишини тоза сабукаки гирбишинаш хелае ки ваяй ғалсакай чӣ намешавад. дӯстони азиз, аз таги чихол намепӯшед, аз таги курта мисол чихол намепӯшед. хеле вай нестай, туники бад нестай ки бояд бо чихол пӯшӣ. иҷада ҳозир як кас мара рости гап аз ҳамин чиз хоҳиш карда буд ва имрӯз ман ба хоҳиш анамон шахс омада будам
барои харид кардан ва якбора анами дукона дидам ки бисёр чизои хуб дора ва тасмим гирифтам ки ба навор гирифта ба шумо низ пешниҳод кунам, зеро ки фақат ба паплин ма шумода пешниҳод кардагиму гирибишин ягон маротиба нишон додагӣ нестам, агар хато накунам. Ана ин намудоша бинед 140 сомонӣ нигиндоро гулоша бинед чӣ хел хушрӯан, рангошам аҷоиботан. хубии ино дар чие ки рости гап ино ҳич намешаванд дӯстони азиз. баъд аз шуштан ино на медроянд, на мисол пат мезананд, на рангаш мепара ё ки кушод меша, ҳичи намешава. ана ин тарафаш бинед иноям 140 сомонӣ, ино анамхе гулдорако ям гирбишинай. ин нархое ки ма гуфтаистам дӯстони азиз 3 метра да назар дорум. 3 метри ами либоса, ами материала. шумоям анамхе ба назар бигиред ки нархи як киртавори амиқая 140 сомонӣ. ана ин тарафта бинед як намуд шифон аста, шифони тоза. ира бо чихол мепӯшӣ албатта. нархи и 180 сомон. либосаш беҳад хушрӯвай бинед. шифонаш аҷоиб хушрӯ, гулшам. ира вақте бо аз наздик мебинӣ боварӣ дорам ки ба шумо писанд хоҳад омад, зеро ки бисёрам гули хушрӯ дора, бисёрам ранги хушрӯ дора ва шифонаш чӣ қадар сабуки нағзай. ана ин намудаш ҳастай, ин намудаш боша 140 сомонай. иям ба чихол мепӯшӣ. бо инчунин нанаҷада бо ҳаст дӯстони азиз 110 сомонӣ. ана ин намуд материало ино индискиян. индиски материалан, на паплинан, на гирбишин. абхе материал индиски бисёриён медонанд, мефаҳманд. набинед як либосаш 110 сомон. гулошон хушрӯвай ҳархела, нусхаошон хеле зиёданд. дар инҷа бо ана ин намудастай, инам шифони тозая дӯстони азиз, нархи 150 сомонӣ. ана ин тарафта бо ҳастай, ям индискияй бинед лас баринай материалаш ё 120 сомонӣ либосаш. бисёрам диққат ҷалб кунанда, бисёрам зебо нигиндорай бинед. рангошам ҳархелаяй. ана ин намудша бинед. материали индиски. ай туркию дубая нишонтон додум дӯстони азиз. бисёриён навистанд ки ам хеле чизо дар дубаю дар туркия нест гуфта. шумо дубайский мегед, индиский мегед, вай мегед, турки мегед. имрӯз бошам аз шумо да индиский нишон додистам. ана ин тарафта бинед дӯстони азиз, ана ин тараф ино 140 сомонӣ нигиндор астанд, гирибишинанд. ана ин пешбудагиёна инош боша, шона гулои шонаш и боша паплинай 140 сомон. рангоша бинед ҳархелае. ана ин тарафта боша, ана хелео ҳастанд. ё гирбишини тозаян, бисёрам хушрӯ, 160 сомонӣ либосаш. чӣ хеле гуфтам, ҳами гирбишино ма худам шахсан истифода бурдагим. ино ҳичи намешаванд, сифаташ беҳад хубай дӯстони азиз. иноям ғафсан ҳичи вай чихол намепӯши аз тагаш. тамошо кунед. ана иҷада бо шифон, шифонай 165 сомон либосаш. ай дигар рангшам аста, шифонай тыныкай нигиндор, шифони тоза.
ана ино бо ҳастай дӯстони азиз, бисёрам хушрӯ. Иноям гирбишинан. нархҳои ино 140 сомонӣ либосаш нигиндорош. бинед нусхаҳои атласа меёям, нусхаҳои атлас амино рангошонам рангҳои бисёрам чӣ гум нағз. эҷа шифонан инаёра бинед. ино 165 сомонӣ. ҳар хела гул дора. рангоша бинед чӣ хушрӯан. и поёнда намун намудое ки ҳозир нишон додам 140 сомонаҳо 160 сомонаҳо ҷада таҳ када мондагай ранг ё баёшонам ҳар хелашай гулои дигашай нусхаи дигашай. ино нав даҳани дарда будан ҳаваёян. бинед ҷа гулошам ҳар хела инаи савзша бинед. ё 140 сомона. рости дар ин дукон бисёрам интихоби анамин либосҳои индийский, интихоби шифону гирбишин хеле зиёда интихобшон. боварӣ дорум ки касое ки мисол дӯст медоранд амин намуд матоъҳоро ба писанди дилшон меёбанд, зеро ки гулошам ҳар хелаяй, рангошам ҳар хелаяй. инаи юра бинед чӣ рангҳои хушрӯ доранд. и поёнаш лавдоманияй. на марҳамат 140 сомонаҳо. ҷада бо анамин намудо ҳастай. нархҳои ёям 140 сомониян. индискян ё материалҳои индискян. и тарафаш боша 120 сомона, тарафаш 110 120. бо иҷа шифоно ҳастай. шифонорам бинед. шифонои тозаи хушрӯи сабук. нусхаҳои ҳар хела. яксаду 50 сумян ин намудош. либосаш 150 сум. ина бо ина намудош ҳастай. зарди баландаш. нигиндорай. ҷабо тигриёвиш ҳастай. ана ин розови дора 150 сомонӣ. ина тамошо кунед. иям шифонай 150 сумай. иҷада чӣ хеле ки ба мо гуфтан амин боршон тез тез нав мебиёя, ҳар хела меоя. набинед ай сирхш ҳастай бо анами рангш ҳастай. ва моро гуфтан ки бо биёед борои нав меоям, ба навор гиред ва пешниҳоди харидоро кунед. чӣ хеле гуфтам касоеда ки дар корай баъд аз кушода шудани почтаҳо машмуда эълон мекунам метавонед ки анами чизора аз мо дархост кунед. машмуда ба тамоми гӯшҳои русия равон мекунам. ана вайша бинед 160 сомон тигриёвиш. ана тигриёвиша хушрӯ. ҷада бо анам ҳар хела нусхаҳо ҳастай 140 сомонаҳо ё гирбишинан. и тараф бисёртар нусхаҳои атласияй даиҷа. анаи шифоное ки нав нишон додам шумода 160 сума 150 сумара.
тигровию дигароша. Ана тарафта боша дӯстони азиз сари ҳастай. Сариёшон ино 5 метру 80 сантиметрай бинед. Нархои ино 180 сомонай. Сариёшона. Ана намудуш боша, ана кабуд, сурх, ана осмониш боша. Нархошон 200 сомонӣ. Сариёи индиски. Ёра куртапоча када меша, сарандоз карда мешава. Чӣ хеле гуфтум? Инора вайшон ҳаҷмшон 5 метру 80 сантиметр, қариб 6 метрай. тарафта бо ҳархела ваё астай. гирбишино ина ин рангои дигараш бинед. сиёҳшам хушрӯ будай гирбишина 140 сомонара. ана иҷа дӯстони азиз хеле ва хеле анамин намуд дастмонаҳо ва дигар занҷираҳои вай индиски бисёрай. мо танҳо шумода нишон метиҳем. азбаски савдогар кор дошт, ҳар як нархира гуфта натавонист, ба мо фаҳмонида натавонист. дараҷа мизоҷ бисёр буд. амин хел ба мо ваъда дод ки рӯзи дигар биёед, мо аз хона бо миёрем. бори нав бисёр бояд биёя. анами ҳар намуд гӯшвораву дастмонаву дигар намудои ҳамин ороишоти индиски биёед ба шумо якта ба якта ман мефаҳмонам гуфтам. барои аввай ма ба навор гирифтаму шумода нишон додум то ин ки бинед ва интизор шавед анами видеоҳои бижутерияҳои индискира. ана иҷа куртои вай астай, поракадаги тайёр астай. ино 120 сомонӣ. 120 сомонӣ гуфтан фурӯшанда. ина рангоша бинед. ҳар хела рангош астай. меглоша бинед вишивка задагиай. материалаш материали индискиай. ҳаминоям чанд сорт доранд дӯстони азиз. ино ҳаст 60 сомонаш, 90 сомонаш, 80 сомонаш. ина намудош боша 120 сомонаҳо. айно 1000 сомонаҳошам ҳаст ки амхе тайёрак мисол пури нигинаву пури дигар чизан хушрӯанд. анаи поёнгишам бинед. поёни будагишам гулош хушрӯ. мада беҳад анамин вайш маъқул шид. коричневиш бисёр хушрӯвай. баъд анаи гул дора бинед чӣ нағзай. аз ин чанд ранг дора. гулош ҳархелаяй. ана бинед. анаи гулош боша амхе вишивка задагиай. ранги савзу фиолетовую зарду ҳар хела дора. баъд касе ки кадом рангеро ки интихоб мекуна метавона ки омада харидорӣ куна. инаи намуд гирбишино нигиндоро. гирбишинои тоза бисёрам хушрӯ. 130 сомонӣ. инҷара бинед чӣ бисёран. ҳама рангош ҳастай. имрӯз видеои мо фақат дар бораи гирбишин шид. нусхаҳои ҳархелаи адрасу атлас шид. боварӣ дорум ки ба шумо писанд омад чунин намуд видео. ана иҷода дӯстони азиз бо дар ҳамин дукон якчанд намуд вай дорам. паплинои распродажа дорам. ана бинед хушрӯ карда мондагиян. иноям паплинои чӣ хеле гуфтан индискиян. паплиношон боша 65 сомонӣ. ана ин намуду нусхаҳо. ино доставка агар вай кунед доставка доред заказ кунед мода мо ҳамин нархкати 65 сомонӣ ба шумо равон мекунем. шахсоне ки чун омада мустақилона мехаранд
ва ёда бо 5 сум 10 сум ҳамаи ҳами чизо арзонтар мешавад. хеле гуфтум дар якум дарвозаи дар таги навесо дар дарвоза надр омада қарор дора ҳамин дукон. омада ҳатман ба касе писанд боша харидорӣ кунед ва саломи худро аз номи канали мо расонед. набинед 65 моям бисёрам хушрӯанд. ҳар хела гилош будай, гилои беҳад хушрӯ. паплинои 65 сомона. касое ки бо оптом мегиранд, ино бо арзон мешаванд. барои шахсоне ки бисёр мегиранд омада метавонанд ки бо ҳамин савдогар гапзанон карда арзонтар карда гиранд. хулоса имрӯзаи видеои мо ҳамин буд. дӯстони азиз, боварӣ дорам ба шумо писанд омад ва умедворам ки мондани лайк